دوستان عزیز خوش آمدید به کانال ما. اولین سوالی که با موین غفور میتیم این کی بوی داره. سلام علیکم برادر عزیز. سلام علیکم. ما شنیدیم که در UFC برآمد دارین و همین خاطر مردم چخیلی که ما میدونیم مردم فقط سوال میتونن که موین کی بوی داره و تیوری شما چخیل است و با بوی کی نصیب باشه میبره. ва алайкум салом. Яхтам қай салом ба ҳама халқи тоҷик, ба ҳама балешкои ки дар мо давом мекунанд, моро дастгирӣ мекунанд. ҳазур омад кунанд. Ма акид нашод UFC бози аниқ шана мекунам барое ки бародари ма Аҳтам Хокиров дар шаҳри Америкае вай бо ҳамроҳи менеҷери ма суҳбат мекунад. Мумкин ки рӯзи якшанбе суҳбат кунад. Ҳамин якшанбе худо розӣ боша. иншоалло ҳамаша ки аниқ мекунанд ба 2020 худо розӣ боша маълум меша ки ма дар ки ҷо баромад мекунам. Ози ма дар ягон организатсия контракт надорум. Я 6 моҳ ма бояд дар ягон ҷои дигар вистифода накунам. Лекин иншоалло ки агар ки маслиҳато шавад дар организатсияи UFC ё ки дар ягон организатсия дигар бо мо шумода мерасонем ки иншоалло ки ҷо баромад мекунам. беҳтарин чандин наворҳо баромад ки аллакай шумо контракт ба UFC бастед. Ин нодуруст аст? немад контракт дар UFC до кардагим дар 4 бой барои аввал ози ина вақт чӣ мегӯянд бои мара нави 2 ҳафта гузашт ҳамиқа гузашт ма бояд аз байни як 6 моҳ гузарада бояд аз байни як 6 моҳ гузарад ҷо ба поли контракти ма маҳкам мешавад. барои ҳавай бародари ма ози гуфтум ки дар амрико бо ҳамроҳи менеҷер суҳбат доранд ки дар кадом организатсия лекин мумкин иншоалло худо ки розӣ боша ҳамаш дасти аллоҳ худо ки розӣ боша дар UFC баромад мекунем. иншоалло мо барои шумо муваффақият орзу дорем. бигзор ҳамавақт ҳамихе сарбаланд бошем ва мардуме ки дуогӯи шумо ҳаст ҳамавақт дуогӯ бошанд. то бошед дӯстон саломат бошанд. дӯстони азиз, наворҳои ояндаро интизор шавед ки бо устод муҳаммадҷон дар зали технически рӯбарӯи яблока наворбардорӣ гирифта мешавад.